Салом мухлисони дастаи Барселона. Нимовизадгар Педри доираи идомаи шартномааш бо Барселона якчанд суханҳо гуфт. Ливерпул хоҳишманди трансфери Каутино мебошад. Лапорта мехоҳад ки футболбоз зимистон бошгоҳро тарк намояд. Собиқ мувозадгари Барселона Дани Алвес мақсади ба Барса баргаштанро дорад. Ба Барселона трансфери Погбаро пешниҳод карданд, аммо дастаи каталонӣ ба ин гузариш шубҳа дорад. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Дӯстон, мо барои шумо заҳмат мекашем, аммо дастгириятон хеле ва хеле кам аст. Хуб мешуд агар шумо меҳнатҳои моро бо лайк ва комментария худ дастгирӣ мекардед. Ҳазор раҳмат. Акнун дар ягон ҷо поза ёмбошро гиред ки давомаш шавқовар мегузарад. бародарон, чӣ хеле ки медонед, имшаб Барселона дар майдони худ Валенсияро қабул мекунад. Айни ҳол ҳар рӯи дастаҳо дар ҳолати хуби варзишӣ қарор надоранд, аммо ман умедворам ки Барса дар ин бозӣ ғолиб мебарояд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин рақобат шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд бо дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG соҳиби $100 бонус гарданд. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Педри баъди идомаи шартномааш бо Барселона чунин гуфт: ман умедворам ки дар Барселона солҳои тӯлонӣ баромад мекунам, зеро ин беҳтарин бошгоҳи рӯи олам аст. Ҳоло бисёр замони душворро паси сар карда истодаем, аммо Барса ҳамеша Барса мемонад ва дар ояндаи наздик мо ин бошгоҳро дубора ба по мехезонем ва дубора ба натиҷаҳои бузург мисли пештара ноил мегардем. 1 миллиард евро нақд кардани ман дар шартнома нишон медиҳад ки даста ба ман эътимоди калон дорад ва ман аз самими дил мехоҳам барои Барса чӣ ҳунаре ки дорам дареғ надорам. Бароям муҳлати дарози шартнома ва лоиҳаи Барса аз нархи 1 миллиард евро болотар аст, гуфт Педри. Ҳарчанд ки мухлисон бар он назаранд ки Педри арзандаи таърифҳо нисбаташ нест, аммо бозингаре ки беш аз 70 бозӣ дар як мавсим мегузаронад, ҳадди аққал барои шартномаи нав сазовор аст. ҳаракату фаъолияти муфидаш дар бозиҳо мувофиқи омори баодӣ хеле кам аст ва пасҳои зиёдашро ба қафо мутахассисони соҳаи футбол низ бисёр танқид мекунанд. Аммо бартарияти ӯ ҷавон буданаш аст ва бо мурури замон ислоҳоти бозиашро шояд амалӣ мегардонад ва аз Хави ва Иньеста кам намемонад. Нимовизадгар Филиппи Каутино дар авзанаи трансферии зимистона метавонад бошгоҳи Барселонаро тарк намояд. Худи президент Жоан Лапорта дигар намехоҳад ки ин футболбозро дар ҳайати Барса бинад ва кӯшиш дорад ки ҳарчи зудтар футболбоз ба дигар даста гузариш намояд. Мувофиқи хабари рӯзноманигор Эдуардо Инда, дастаи собиқи ӯ Ливерпули Англия билохира барои гузариши ӯ розигӣ додааст ва эҳтимолан музокиротро ба наздикӣ шурӯъ менамояд. Каутино соли 2018 ба маблағи 160 миллион евро аз Ливерпул ба Барселона гузариш намудааст ва мавсими имсола дар 4 бозии Ла Лига иштирок намуда ба задани гол ё анҷом додани партофти головар мушарраф нагардидааст. Замоне Юрген Клоп аз ӯ хоҳиш карда буд ки Ливерпулро тарк накунад ва дар оянда ба ифтихори ӯ дар ин шаҳр шояд ҳайкалашро месозанд, аммо дар Барселона ё Реал ӯ як футболбози қаторӣ маҳсуб мешавад. Пешгӯиҳои Клоп амалӣ шуданд ва акнун Клоп ӯро дар Ливерпул ҳатто дидан намехоҳад. Шояд роҳбарияти Ливерпул мехоҳанд аз фурсат истифода баранд, зеро якчанд бозӣ пас Барселона боз 20 миллион еврои дигар мукофотпулӣ барои Каутино пардохт мекунад. Аммо шубҳанок аст ки Клоп ҳатто дар ҳайати бозингарони захиравӣ ӯро шомил намояд. Собиқ муҳофизатгари Барселона Дани Алвеси 38 сола ба роҳбарият ва намояндагони Барса ба алоқа баромада ба онҳо пешниҳод кардааст ки аз 1 январ мехоҳад ба бошгоҳ баргардад. Ӯ гуфтааст ки пулу маош барои ӯ аҳамият надорад ва ӯ ба камтарин маоше ки Барса пешниҳод менамояд розӣ мешавад. Барселона аз футболбоз каме фурсат талаб кардааст, то ки байни худ машварат карда ба хулосаи оянд ва ҷавоби дақиқро ба ӯ гӯянд. Алвес ба агентҳои худ ҳушдор додааст ки баргаштан ба Барселона барои ӯ дар дараҷаи аввал меистад. Фикри хуб, аммо Алвес Ибрагимовичи дуюм шуда наметавонад. Ҳамчун муҳофизатгари захиравӣ ва ивазкунандаи дест беҳтарин гузариш аст. Барои муҳофизатгарони ҷавон низ чунин бозингари таҷрибадор дарси ибрат мегардад ва ӯ бисёр нозукиҳои футболро бо онҳо омӯхта метавонад. Дуюм бартарият ин аст ки баъди рафтани Гризман дар даста дигар ягон масхарабози касбӣ намондааст ва дар тамринҳо Алвес бо шӯхиҳову рафтори кӯдаконааш рӯйҳаи бозингаронро баланд месозад. ба Барселона пешниҳод карданд ки тобистони соли оянда нимувозадгари Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Фаронса Пол Погбаро ҳамчун агенти озод ба даста қабул намоянд. Барселона ин пешниҳодро истиқбол мекунад ва омода аст ки бо қаҳрамони феълии ҷоми ҷаҳон ҳамкорӣ намояд. Аммо мушкилӣ дар он аст ки ҳатто ройгон омадани Погбаро аз нигоҳи иқтисодӣ каталониҳо ба худ иҷоза дода наметавонанд, зеро агенти ӯ Мино Райола аз гайҳои Тоҷикистон дида баднавстар аст ва агар одам наёбад аз гоҳи худ рушқа медуздад. Райола эҳтимолан барои
трансфери ӯ мукофотпулии гарон талаб мекунад ва илова бар ин маоши худи Погба низ хеле бузург шуда метавонад. Аҷоибаш он аст ки агенти Эрли Холланд низ мино Раёла аст ва Барселона аз мукофотпулиҳои Раёла ин қадар тарсида бошад, чӣ гуна ин гузаришҳоро амалӣ менамояд? Лапорта шояд Бартомео аст фақат бо ному насаби дигар. Модоме ки бепул ин футболбозонро ба Барселона оварда наметавонанд, чӣ гуна ба ояндаи Барселона мухлисонро бовар мекунанд? Гумон дорам чунин хабарҳо боз як бозиёи сиёсии президенти навбатӣ аст ва ба гӯши мухлисони зудбовари мо макарон кашо карда истодаанд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.